Салом алейкум, дӯстони азиз, бо шумо Иброз ТВ ва ман имрӯз мехоҳам ба шумо нишон диҳам ҳашт секрети Майнкрафтро. Ва дӯстон, ба канали мо обуна шавед ва дар видеои мо лайк кунед. Ва мо сар кардем, рафтем. Дӯстон, аввалин видеои мо ана ин хел мебошад. Мо метавонем ана ин хел дуто барфро монем ва кадуро монем дар сараш. Метавонем ана ин хел существо пайдо кунем ба худамон. Чӣ хел ки дар видео дидед, ана ин хел существо мо метавонем истифода барем. Дӯстон, ана ин хел дута барфе, ки дар сараш каду дорад, мо метавонем ана онро дар Майнкрафт пайдо кунем. Видеои навбатӣ, дӯстон, видеои навбатии мо: ба мо лозим меояд железный блок, ки мо онро ана ин хел мемонем, чӣ хел ки дар экран дидосед, ва дар калааш тыква мемонем, яъне кадуро мемонем. Ва мо ана ин хел сарбоз мегӯянд ё ягон чизе дигар мегӯянд, мо метавонем ана ин хел одам, яъне существо пайдо кунем. Дӯстони азиз, ана ин хел метавонем. Ва видеои навбатии мо бошад, метавонем иссушитель ро ё ин ки ба забони англисиаш wither мебошад истифода барем. Ана ин хел иссушитель мешавад. Ва агар шумо инро надонед, он метавонад, ки бо каллаҳо каллаҳоро партояд, каллаҳо мекафанд, череп мегӯянд, яъне череп, череп ро мепартояд. Мо метавонем ана ин хел онро бинем ва бо ӯ ҷанг кунем. Ана ин хел, дӯстони азиз, ӯ метавонад ба мо ҳамла кунад ё ин ки метавонад дигарҳоро кушад. Чӣ хел ки дидед, сарбозони моро кушта истодааст. Ана ин хел ӯ метавонад одамҳоро кушад, дӯстони азиз. Ва мо як бор дигар месозем. Ана ин хел сето мемонем, мисли ки железный блокро мондем, ана ин хел мемонем ва сето каллаи череп ро мемонем. Ана ин хел пайдо мешавад, яъне иссушитель, чӣ гуфтам, ба забони англисиаш мешавад wither. Ва мо метавонем ба сложности бозиамон мирный кунем ва метавонем, ки ҳамаи он ана ҳамон иссушители худро гум кунем, метавонем зомбиро гум кунем, ҳар як одаморо гум кунем. Ва, дӯстони азиз, мо мегузарем ба видеои навбатии мо. Ва видеои навбатии мо муғаммор ном дорад, ки мо бо ёрии қайчӣ метавонем онҳоро ба гов пайдо кунем, ана ба гов табдил диҳем. Ана ин хел мемонем говҳоро ва бо ёни миш метавонем, ки онҳоро ба гов табдил диҳем. Ва ана чӣ хел ки дидед, метавонем ҳам замбуруғ гирем ва ҳам гов. Бо гов метавонем, ки шир гирем. Агар онро натавонед, ба фикрам, ки шумо метавонед бо гов шир гиред. Агар ки натавонед, дар комментария нависед, ман ба видеоро ки навам, онро мисли бонус мемонам, дӯстони азиз. Ва видеои навбатии мо: ба мо лозим меояд бирка ва наковальня. Наковальня ба ягон ҷо мемонем ва биркаро мемонем, дар он ҷо ягон чиз менависем. Мо метавонем любой чизе, ки мо мехоҳем, яъне чизе ки мехоҳем, дар он ҷо менависем. Дӯстони азиз, масалан, ман гов менависам, барои он ки говро мехоҳам, ки ба забони тоҷикӣ номашро гов кунам. Ва боз ба биркаро мегирем, дӯстони азиз, як бори дигар биркаро мегирем ва онро ба наковальня монда хук менависем. Мо метавонем ҳар як ҳайвоне, ки мехоҳем табдил кунем ба номи худи асосани ӯ, метавонем ана ин хел кунем: хук менависем ва онро мегирем ва ба назди ҳозир ба назди хук меравем ва ёни мишро зер мекунем, ӯ номаш хук мешавад. Дӯстони азиз, мана чӣ хел ки хук мешавад. Ва ҳар як существо ро мо метавонем ба ӯ ном монем. Масалан, мана дӯстед, гов мемонем ва мо метавонем ҳатто ба хукам номи говро монем. Номи ҳар як чиз метавонед. Агар шумо саг ё ягон чиз, масалан харгӯш ё ягон чизро ном монед, ва онҳо метавонед, ки номи ки худатон мехоҳед, ки дар чизи зиндагии худатон монед, метавонед онро монед, дӯстони азиз. Ва дар пеши аспам метавонем, чӣ хел ки ман гуфтам, метавонем, ки номи ӯро алиш кунем. Ва мегузарем ба видеои навбатӣ. Видеои навбатӣ ном дорад машина времени. Дӯстони азиз, машина времени ин не ки мо табдил меёбем ба ягон соли дигар, танҳо мо вақтро алиш мекунем ва give мекунем, command блок мекунем. Ва чӣ хел ки дар экран дидосед, ба мо командный блок метиҳад. Ва агар инро надонед, мо албатта дар описание мемонем. Дӯстони азиз, ана ин хел мо ҳозир кнопкаро мегирем. Кнопка, ҳозир, бахшиш, ана кнопкае ки хел дидосед, кнопкаро мегирем. Ва кнопкаро ки гирифтем, мо меравем, дубро мегирем. Ҳар як блок метавонем, ки онро истифода барем. Ман дубро, яъне ки дарахтро истифода мебарам ва командный блок, дар командный блок Чӣ хел ки дидесед, дар описание ҳам ин видео, ин гап мешавад, яъне ки ин команда мешавад. Ва day менависем, яъне ки day аш ин ба забони тоҷикӣ рӯз мешавад ва night аш бошад шаб, ки мо онро истифода мебарем ҳозир. Time set, time 8 ё time set night мекунем. Ва дӯстони азиз, мо онро бо замин маҳкам мекунем, ки ҳеҷ кас нафаҳмад, ва кнопкаро мемонем. Ва дар ин ҷо ҳозир дар болои ана инҳо боз як бори дигар ана ин хел дубҳоро мемонем. Ва баъдан дар ин ҷо мо метавонем ҳар чизе ки ба рамка ҳаст, метавонем монем. Масалан, чӯбро мемонем. Ман офтобпараст ва шишаи сиёҳро мондам, чунки рӯз ва шаб. Дар ин ҷо рӯз менависем, табличкаро мемонем ва табличкаи дар ин ҷо бошад мо шаб, яъне ки ин шаб, night аш шаб, day аш рӯз мебошад. Ва дӯстони азиз, ҳозир инҳоро мо delete мекунем ва зер мекунем, рӯз мешавад, ва зер мекунем инро, шаб мешавад. Чӣ хел дидед, мо рӯзро ба шаб табдил медиҳем ва шабро ба рӯз. Ва мо мегузарем ба видеои навбатӣ. Дӯстони азиз, видеои навбатии мо ном дорад завод, заводе ки заводи одам ном дорад, ва мо метавонем одамро бисёр кунем. Дар ин ҷо заводи одам менависем ва мо метавонем дар ин табличка любой чизе ки мехоҳем, ҳар як чизе ки мо метавонем, мехоҳем, менависем, метавонем, менависем. Ва дар ин ҷо тухми житель ро мегирем, зер карда меистем якчанд сония ё якчанд дақиқа ва мебинем, чӣ шуд. Дӯстони азиз, чӣ хел дидесед, ана ин хел житель ҳои майда хурд, яъне бачаҳо мебаронанд. Аз якто житель метавонем ки ана ҳамин хел 100 то, ҳар як метавонем, бисёр, чӣ қадар ки хоҳем, мекунем. Ва як бори дигар ман онро нишон медиҳам. Ва аммо бисёр зер карда меистам. Ва мешкинем, чӣ ки дидед, зиёд шуд. Ва мегузарем ба видеои навбатии худамон, дӯстон. Ва видеои навбатии мо ном дорад портал дар ад мегӯянд. Ва ин ба фикри ман танҳо портал, портале ки дар он ҷо алов аст, дӯстони азиз. Ва ана чӣ ки дидед, ана мо порталро кардем. Портал, чӣ ки медонед, дӯстони азиз, портал ин хел намешавад, агар шумо донед, аммо ман ана ин хел порталро сохтам, яъне ки мо метавонем ана ин хел порталро созем, дӯстони азиз. Мана портал кор мекунад. Ана мо метавонем ки дароз кунем, росткунҷа кунем ва метавонем ки танҳо квадрат кунем, дӯстон. Ва ба портал медарем. Вақте ки ба портал медарем, мо дар даруни портал, яъне ки дар ана ин ҷо пайдо мешавем. Ва мо ҳозир аз ин ҷо ба ҷойҳои дигар меравем, ки мебинем, ки ин чӣ хел портал аст. Ва ин, дӯстон, агар шумо бовар накунед, ин кор мекунад, дӯстон. Ба фикрам, дар любой Майнкрафт кор мекунад. Дар ҳамаи Майнкрафте ки шумо доред дар телефонатон, ин кор мекунад. Ана ин хел, дӯстон. Ва мо гашта ба назди порталамон меравем ва медарем. Ва дӯстони азиз, видеои навбатии мо бошад, ана ин ном дорад чӣ тавр, масалан, ман ба шумо савол меояд, ки чӣ тавр бо ёрии стрела ё ки лук метавонем ки мо алов паронем бе ягон зачарование книга, без ягон чизи дигар. Ана чӣ ки дидесед, мо аловро ана ин хел ба боло мемонем ва зер мекунем, алов мепарад. Мана, дӯстон, чӣ ки дидесед, алов мепарад. Ва ана ин хел мо метавонем ки аз луки обычный алов паронем. Ҳатто, дӯстон, мо метавонем бо ёрии барф алов паронем. Ин чӣ хел аст? Масалан, бинед, чӣ хел дидесед, бо ёрии барф мо алов паронем. Дӯстон, агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, пас лайк монед, подписаться кунед. Ва дар комментарий нависед, агар ягон ҷош ба шумо нофаҳмо шуд ё ягон чизеро мехоҳед, ки аз ман фаҳмед, ягон секретҳои Майнкрафт, ягон багҳои Майнкрафт, фактҳои Майнкрафт, ягон чизи Майнкрафт ба шумо маъқул бошад ё ки шумо натавонед онро сохтан, ба комментарий нависед, ман ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳам, дӯстони азиз.